ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарои азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. дар видеои имрӯза аспи фурӯшӣ, гови фурӯшӣ, гӯспанди фурӯшӣ, бизи фурӯшӣ, ғаноҷини фурӯшӣ, биқаи фурӯшӣ. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. беҳтарин навора иншоаллоҳ ба шумо писанд меояд. видеонаворро ки то охир тамошо кардед, дастгирии худро фаромӯш накунед. ҳамин лайки бобигира бародаро биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатся кунед. иншоаллоҳ ба наздикӣ говмолбозори Хуросону говмолбозори Ҳоҷи Шарифа пешкаши шумо мекунем иншоаллоҳ. ҳатман навори моро то охир тамошо кунед ва ҳамун класси бобигира бародаро фаромӯш накунед. видеои моро падилица кунед. ҳамаи кӯшишҳои мо иншоаллоҳ баҳри хирсанди шумои бародаро ки ҳамин чизоро тамошо кунед, вақтотун чоқ шавад, роҳат кунед бародарои ғариб. ина бародаро сета ғаноҷини фурӯшия дар ноҳияи Хуҷанд. ҳар сеша 23 000 сомон мега бо савдо мешавад. касоне ки ғаноҷини беҳтарин дар коритонай, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед, савдо кунед. бештар маълумотро ҳам бародар Нашод ғаноҷинош худаш мерасонад. ина бародаро аспи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 25 000 сомон мега бо савдо мешавад. касоне ки Нашод аз пирсидани рақамҳо дар рӯи экране, ҳатман занг занед. бештар маълумотро ҳамин соҳиби аспдор худаш мерасонад. аспи хубай, хироай, аспи беҳтаринай. касони харидоре ин рақамҳо дар рӯи экран бародаро занг занед, савдо кунед. ина бародаро я аспи дига нархша 18 000 сомон мега бо савдо мешавад. асп қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран бародаро занг занед, бо савдо мешавад. нархаш 18 000 сомонияй. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран. ина бародаро ғаноҷини фурӯшӣ, ғаноҷин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 9000 сомонӣ мега бо савдо мешавад. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро Нашод ғаноҷин худаш соҳиби ғаноҷин мерасонад бародаро. рақамҳо дар рӯи экран. нархаш 9000 сомонӣ. гӯспандои фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. як донаш 1550 сомонияй. хурдан мақсад дигар чизо ҳамаш ягон камбудӣ надорад. гӯспандои беҳтаринан, саломатишон нағзай мега соҳибаш. гӯспандои хироан. касоне ки харидорин рақамҳо дар рӯи экран, як донаш 1550 бо савдо мешавад. ҳатман занг занед, рақамҳо дар рӯи экран. бародарон, ғаноҷини ёши фурӯшӣ нархша 3000 сомон мега қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидоре ин рақамҳо дар рӯи экрана занг занед, бо маслиҳат кунед худтон. ғаноҷин хурданаш ҳамаш сада, ягон камбудӣ надорад. 4 моҳа ғаноҷинай. ҳатман занг занед. 3000 сомон нархи ғаноҷин. ина бародаро биқаи фурӯшияй дар шаҳри Хуҷанд. нархша 7500 сомон мега бо савдо мешавад. ҳамаи мақсад маслиҳат мега, ба телефон занг занед, бо маслиҳат мекунем. нархша 7500 сомон. касоне ки харидоре рақамҳо дар рӯи экранай. 5508 занг занед, савдо кунед, бо савдо мешавад ин биқа. ина бародаро бизи расискияй нархша 2500 сомон мега. 2500 сомон. биқаи бизи расиския беҳад бизи хубаи рахтонина да суратша бинед. касоне ки харидоре рақамҳо дар рӯи экрана занг занед, бо савдо мешавад. рақамҳо дар рӯи экран 9960. ина бародаро ғаноҷин қатъи говош фурӯхта мешавад. нархша 14000 сомонӣ мега ки бо савдо мешавад. 14000 сомон. гови гусалаш қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед, бештар маълумотро соҳиби ҳамин гов ба ғаноҷинаш худаш мерасонад. 14000 сомон нарх. ина бародаро биқаи калони беҳтарин нархша 11000 сомонӣ мега. касоне ки харидоре ин рақамҳо дар рӯи экрана 2002 занг занед, бо савдо мешавад биқа.
бақай калони беҳтаринай, алабалай бақай калон. нарxa 11000 сомон мегӯяд. занг занед бо савдо мешавад. ҳатман аз номи канали мо салом расонед, чунки савдо шава бо. ина бародаро гӯсфандои ҳисориян, савдо мешаванд. ҳар як кадамша 2500 сомонӣ мегӯяд. гӯсфандои ҳисорӣ. касоне ки харидорӣ ба рақамҳои болои экран буда занг занед, бештар маълумотро соҳиби ҳамин гӯсфандо худаш мерасонад. гӯсфандои ҳисориян ягон айб дард надоранд. беҳад гӯсфандои хубанд мегӯяд соҳибаш. занг занед, савдо мешавад. ина бародаро гӯсфандои мачоанд. нархша ҳар диша 4000 сомон мегӯяд. касоне ки харидори ин рақамҳо дар рӯи экрананд 9111 гӯсфандои хубанд мегӯяд. ёшанд, хубанд, бо савдо мешаванд. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед, бо савдо мешавад. бародаро ғаноҷини фурӯшияй 4600 сомон нархаш. соҳиби ҳамин ғаноҷин мегӯяд саломатиш нағза, ягон камбудӣ надорад. ғаноҷин мақсад хӯрданаш ҳам созай. 4600 сомон мегӯяд. касони харидори рақамҳо дар рӯи экран занг занед, бо савдо мешавад. ина бародаро гӯсфандои фурӯшӣ. нархошро 1500 сомон мегӯяд. як дунаша. гӯсфандо беҳад гӯсфандои хубанд, барои молам зуранд мегӯяд. ягон айб надора. хӯрданашон беҳад хубай. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экранай 15-17 1500 сомияй. ҳатман занг занед, бо савдо мешаванд. ина бародаро беҳтарин говии фурӯшӣ. нархша 18000 сомон мегӯяд. медонед чанд ка шир метия бародаро? 30 литр мегӯяд шир метия. гаранти қатӣ 100% гаранти қатӣ 30 литр шир метия. касоне ки харидори рақамҳо 3888 дар рӯи экранай занг занед, бо савдо мешавад. ай 18000 сомон бо савдо мешавад. ина бародаро говахтон бинед, алабалай фасон. гов қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. даставкашан ҳастак. занг занед, савдо мешавад. бародаро ғаноҷинчаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи рудаки, ленский район. касоне ки харидори ба рақамҳои болои экран буда занг занед. 1999 сум. гӯсала хӯрданаш саломатиш 100 мегӯяд. ин номерои худам нестанд. илтимос беҳуда мақсад занг назанед. касоне ки харидори аниқ бошед, занг занед, бо савдо мешавад. ина бародаро дутта гӯсфанди фурӯшӣ. ҳар диша 1500 сомон мегӯяд нархаш. касони харидори рақамҳо дар рӯи экранай гӯсфандо қарор доранд дар шаҳри душанбе. занг занед, шояд бо камакак савдо шаванд. 1500 сомон ҳар диш. 3676 ҳатман занг занед, бо савдо мешавад. ина бародаро гови фурӯшӣ. гов қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархша 13000 сомонӣ мегӯяд. бо савдо мешавад. дутташа 32000 сомонӣ мегӯяд. ки ду намуд говай агар якта бигирӣ 13, дутта бигирӣ 32 ва фишав гов дигаи. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед, бо савдо мешавад. ина бародаро аспи 2.5 сола. аспи фурӯшӣ. 2.5 солаи 10000 сомонш мегӯяд. касони харидори рақамҳо дар рӯи экранай занг занед, бо шояд камакак савдо шавад. аспи беҳтаринай, ёшай, 2.5 солаҳай. ина бародаро худтон суратша бинед. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, савдо мешавад бо. ина бародаро гови фурӯшӣ. гови якумзояй 20 литр шир дора. аҳли осонҷӯшай, мақсад осонҷӯшай. ягон камбудӣ надора. лӯбои хеле гаранти қатияй. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экран 22500 сомонай. бо савдо мешавад гуфтагиай. занг занед, бо савдо мешавад. ина бародаро ишам гови ҷӯшоҳай дар шаҳри душанбеҳай 23000 сомонӣ мегӯяд. гови зоти тоза дуюм зояй мегӯяд. аҳли осон ҷӯшай 16-17 литр шир дора. 4 моҳа боғозай. гарантиш қатӣ, ягон камбудӣ надора. ганда гови фасонай. имо ватсап дорам, нависед, видеош ҳаст мегӯяд. даставка дора. лӯбойҷо мегӯяд даставка дора. касоне ки харидори занг занед, бо даставкаш қатияй. 23000 сомон гови зотӣ. ина бародаро
гӯсфандҳои фурӯшӣ як донаша 1399 сомон мегӯяд. гӯсфандҳои хубан, беҳтарина. 5 дона ҳай дастафка лӯбои ҷо мегӯяд. Бародаро, рақамҳо дар рӯи экрана ҳатман занг занед, бо савдо мешаванд. 5 дона гӯсфанди фурӯшӣ дастафка дар ба лӯбои ҷоро ҳастад. онам 75-77 занг занед, бо савдо мешаванд. гуфтаги яй гӯсфандҳои беҳтаринанд. занг занед бародаро, аз номи канали мо салом расонед.